алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Бародарои азиз, як бародари мо як фирмаҳои кавдасай ай Москва бор ба Тоҷикистон мебурдавдасай. Мана килои бор 50 рубл. Марҳамат, аз номи канали мо гап занен. Доставкаш бепул меоян, аз ҷою маконтон борут намегиранд. Иншоаллоҳ соғ саломат мебаранд ва соҳибашон мерасонанд. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. баъд бародарои азиз, хостем дар як бора суҳбат кунем дар борае ки бародармон, ман номашам намедонам, номи каналаш шава ютуб. мо тамошо кунем ҳамин бародар як бародара дастгирӣ карда савдаст аст. медонам духтарчааш бемор даст аст. парвардигор бародар сабри ҷамил тия, худованд ба хоҳари меҳрубонмон шифои комил ато кунад. мо доим дуогӯ ҳастем ба сӯи парвардигор. баъд як ҳамин бора дахостам суҳбат кунам бародарои азиз. ман бисёр зиқ шидимда дар ҳамин бора. ман номи бародара намедонам, номи каналаш ҳамин хеле нарисондагиай шаба ютуб. бародар худованд нигаҳбонат боша, худованд баракат дута. ҳамое ки худат гап задӣ ки ҳамин бародар ба чанд блогере муроҷиат кардастае, правилно? 50/50 гуфта будастаянаш. ӯ блогер нестан, ӯ як крисан. ина ман хита мегум бародар. ӯ як крисан. ҳамое ки ҳамин акара ҳамин гапа гуфта будастан. ҳамин худат чиба номи ҳамора намегирӣ дар ин видео бародар. номи ҳамин хеле бадбахтора биги бародар. ин ҷои шармиш нест, ҷои айбиш нест. вақте ки номи ҳамёра намегирен, биен аиҷашак сар кунем. Чи мардами ғариб ба ёра киян вабши? ин мардами ғариб сума ҷамъ мекунам хела. ма як хеле нито нафаҳмед гапи мара. ма имена барои инами одамое гуфтаистанд ки приглашат мекунанд ҳамёра, мегӯянд ки 50/50. шумо бародаро як рубле ки хайр мекунед дар михел шахсиятҳо, як кади 10 меояд. бовар кунед, аз барои аллоҳ ки шумо мекунед, яки каден 10 тон меояд. но аи бадбахто киян дар ҷамъият ягон фоидашон нестая. инаи хе шахсиятое ки камбизоатое ки мераванд ба наздшон, баъд мегӯянд ки 50/50. ай фурсати муносиб истифода мебаранд. мара лишна ба худо мара виҷдонам ғам мета. чӣ ба нами шахсиятҳо чӣ ба ҳамин корора мекунанд? 24 соат жир нишидаги нахе шиштагиян. ай хурдан ай даромади ҳаром омадани бисёра. ина хеле корода омӯхта шидагиян. баъд шумо мара мегӯед ки хеле гап мезанен тариқ бача мара сахт мераса. ма дилам валлои қасам ба мардуми ғариб месӯзад. медонед ки ин рӯзо чанд қадар мара занг мезанад ки мега фанмон кардиян, кидатмон кардиян, дар фалон ҷо кор кардем, сумоно надодестан, дар фалон ҷо хеле кардем, меоян ба синмона тоҷико меоян зурӣ мекунанд, иш меа зурӣ мекунад, ба синмона фалониро овардан, беҳмадониро овардан. медонед ман чӣ қадар зиқ мешавам, чӣ қадар гизала мешавам дар хеле коро. чӣ ба ин бевиҷдонои ниҷора фикр намекунанд? ё фикр мекунанд ки тамом як ҷуда меран нахе сума мерувана, сума гирифтесана. хеле фикр мекунанд. як чи дар берун мемонад. алло шояд як хелеш дар берун мемра дар нами хиники ку нами тоҷики хидмон як хелеш дар берун ай хиникира сармош мезана мемра. ай хиникира сармош мезана мемра. ё ки вол таҷ санҷки як хелеш ба номи аллоҳ қасам мехӯрам гемарой шидаги ай хиникира. туберкулоз шидаги ай хиникира. нами мардуми ғариби хидмон. не ки чӣ ба нами бадбахтон хеле мекунанд.
як хеле домло абдулло ҳай агар хато накунам намедонам ман номша намедонам ами домлора ҳозир ман ютуба мебинам номша ба праги бигирам нав задам бировардамаш ман хеле сағирае нестам ки бинависонам лексиярао баъд бибурам чтобы хатогиём набура дар инҷа ман дангал гап мезанам домло абдулқодир нав задам бировардамаш барои дар бораи блогеро гап зад яки мақсад ана чӣ хел бигӯм мисол як блогери дигара пас мезана ман кадом зотиша гуфтагиям дар ми дурун кадом зотиша гуфтагиям ман фақат ба факта далел қати гуфтагиям ира бисёр дар ман роӣ накунен ира ман дар роӣ карданда хитон гӯш кунен ира ман гӯшиш мекунам алҳамдулиллоҳ ман ира гӯш мекунам ира ман дар роӣ карданда шумо хитон гӯшиш кунен майли ҳаромхӯрира бас кунен баъд бародари азиз баъд ман ба худат мегӯм бародари азиз шаба ютуб аллоҳ баракатта бародари азиз ман номта намедонам бигӣ номи ҳами биздилора бигӣ биброршон дар медурон имрӯзи бародар рафт хелеш гуфтан пага як каси дига мерава маҷбур мемона баъд мега ки биен майлиш мега 50 дар 50 ё ки як каси дига мерава ҳамунҷа любой хел мерава хел мега 50 дар 50 ки шумо фикр намекунед ки мардими ғариб чӣ ба шуморо чие гапше имина баам хеле одамора бигириш бародар шарм наки изо накаш ягон касра ягон гапат намега биги биброриш руша сиёка да намидурун биги биброриш да намидурун руша сиёка ба номи аллоҳ қасам мехӯрем ку аллоҳ аввалиш бибахшамон гунаҳгор намешай ягон майда намид ты немира биброриш да намидурун бугӯш бибро шармандаш ки ҳичи гунаҳгор намешай ки мега гунаҳгор мешай аққи мардам да хӯрдан да ё гунаҳгор намеши дар дастаян а вақте ки и гап ҳам меброи ҳақиқат ҳам меброи мегӯиш мо да и гапҳо гунаҳгор меши дар дастаем и ҳами хел дар киҷо чӣ хелира мо бифаҳмем ака барои ҳам биброр бугӯш бародари азиз ягон майда изо накаш ягон майда шарм нака ман кофтим и ханомрота кофтам гуфтам қадид ҳамсӯҳбат шам но афсӯс натонистам номрота ёфта натонистам не ки ба ҳамун хотир бародари азиз ёра ё и бадбахтора бировардан дар кор ин мардам бибинашон не мардами ғарибе ки азоб мекашанд ку пошон дар хинакӣ меҳнат мекунанд азоб мекашанд дастройка кор мекунанд ё бибинашон ман шахсан ман худам кор дабудам як бародар омад ба пешма вале ойлик нагирифтай намун сум гирифтагӣ нестай як видеора тамошо кардам муҷа бояд дар мо хайр кардан дар кор дастем омада ман пресид ки бародар дар картат сум дорем ман гуфтам чӣ кор кардам дар кор гуфт дар ми номер сум парту ман сумта метам баъд вале новин ки ҳоли сума дагӣ нест ман барои чӣ мегӯм барое ки дилаш сӯхтай раҳмаш омада айнаи синаи гармаш раҳмаш омад ки дилаш сӯхтай хестай ҳамин бародар ҳамин кора кестай саҳми хича дар дурун гузоштестай не ки аин хел бадбахто фикр намекунанд ки ин мардум на қадар азоб мекашанд вақте ки шумо фаромӯш накунед бародаро ҳамин мардуми ғариб ку ҳамин мардуми худмон дар тоҷикистонанд уха парвое надоранд хеле уха парвое надоранд вақте ки ай тоҷикистон берун мешаванд баъд раҳм дар дили ӯҳо ҷой мегирад фаҳмидӣ баъд мора мекафонашонен хеле дилшона мекафона баъд ин хел чизора мебинанд бо вообще зиқ мешаванд баъд ба ҳамун хотир баъд дастгири якдигар мешаванд ай дастшон меомагира мекунанд мардуми ғариби хидмонам хеле типерклоз хеле гурдаш кандагиай ку гурдаш кандагиай бечора мега ки бес хайр кунем ягон каста бес як дасти яктиша бигирам ира ин хелеша баъзиш мекуна ӯ баъзиш ҳастай ки ранги ҳами бадбахтоворӣ бо парвои касе надоранд парвои дунёе надоранд ҳаққи мардум хӯрда гаштаистанд
یکی ایو هر یک چیز وقت ساعت داره هر یک چیز وقت ساعت داره времяш میوید که در این قرآن جواب میگن برای هم برادر عزیز شما یوتیوب و دیگر بلوگرو هم باشن کدومش که باشه برادر کامید میفهمین هم خیلی ابله را میفهمین بگینش ببرورنش بگینش نم خیلی پریام ببرورن بگینش یگم ایده یگم کس نه بترسین نه ایزوب کشین نه شرم کنین ببرورن بگینش مردک شین جوگا نکنین والله قسم جوگا نکنین که فردا روز قیامت شما جواب میگین با این خیلی سگ بچه و با این خیلی بزدیلو با این خیلی بدبختو شما فردا روز قیامت جواب میگین برای میدونستین همین کارا نکردین مردا کنین یا دخترچه چند قدر کسل چند قدر بیموره رفته میگشت 50 در 50 این نباشه هم خیلی میگنش نه تونستینش گفته بفهمونینش زنگ بفهمونش گفت برادر نه کی خیلی دو فرد دیگه کدی بدون که تو موردی رفتی یوتیوب دا میره ما پشتت میگم ما پیش خلق دا میگمت بگو این خیلیش بگین کامید که میدونی زنگ بزنین هم خیلی بگین شون بعد نگین که این نه فلانی را بینین خیلی ما یک شون امسی را در یک ویدیوم تعریف کردم چندین تا دامو تامارا که خیستی مثال یک بدبخت میگه هم خیلی گفتین اون را نگاه کن مردک چه خیلی دستگیری کیسته امو راه دایه نه که الله مهربان در دلش رحم دختگی در دلش رحم دختگی میکنه الله نگهبان تو موشا برادرو اگون گپی پس و بلند زده باشیم بخشش زیاد باورکن ما زیغ میشم هم خیلی کرده در کار نیسته چی در کارم خیلی کرده خداوند نگهبان تو موشا